ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ширкати Тозон ҳар як нафари шуморо ба кор даъват мекунад. Кор дар ин ширкат беҳад осонай, ҳамагӣ як бор харид мекунед ва зиноҳоро мегзарен, соҳиби туфа мешавен. Чӣ хелай кор дар иҷа духтаро? Як бор шумо дар 499 сум харид мекунед, ду нафари худтонро овардед, регистратсия кардед, ҳамчун структура 303 сумтон дар картатон бармегардад. Минбаъд шумо ҳар як зина рафтанда соҳиби туфа мешед. туфаҳо беҳад бисёранд, духив, набор, телевизор, телефон то хона, мошин ва сафари ҳаҷи умра. кор барои чӣ осонай? ду нафара структура қатъиам хеле бинари ду каса қатъи кор мекунед. Шумо ду кас меоред ва ё ду кас меберон ҳамихе. Агар ҳар одам худаш ду кас биёра, ҳеҷ қинӣ надора ва тез ба қуллаҳои баланд мераса. барои ҳамин дӯстони азиз, рақамҳо дар рӯи экранай бинависен, оиди кор мефаҳмонандтон. чӣ хеле ки гуфтум уқа мушкил нест. Агар ҳар нафар функсияи худша иҷро кунад, ду касӣ биёра, мушкилӣ намешавад. ногуфта намонад дӯстони азиз, дар ин ширкат шумо аз зинаҳо намеғалтед, яъне ки дер одам оварден, мисол 0 намеше, як зина якка гузаште 303 сомонтона гирифтен, як моҳ, 2 моҳ одамам наёфте, ҳеҷ гап надора, ба ҳазур метавонед кортона давом тие. ҳамин ширкат именно ҳамихе кушода шудагие ки занода кор осон бошад. Да як бор харид кунанд, 10 бор харид накунанд. дар зиноҳои дигар ҳамагӣ як бор харид кунанд ва майда майда одам овардан гиранд ва соҳиби туфаҳо шаванд. барои ҳамин беташвиш дар иҷа аз зинаҳо намеғалтен, гӯё ки балотон намесӯза, ҳар дафъа ягон навоварӣ намешавад дар маркетингам, дар зиноҳорам. барои ҳамин оста оста метавонед ба зиноҳои баланд бирасед. барои маълумоти бештар рақамҳои WhatsApp дар рӯи экрана бинависед, шуморо мефаҳмонам. тамошобинои азиз, ассалому алайкум. нигоҳ кунед иҷа чӣ хеле хушрӯшидай. ба мара мегӯянд таъриф мекунӣ ту бисёр. охи ба таъриф ҳастай, охи хушрӯгиш ба таърифай, буд ҳавош ба таърифай. ҳабо мондагишам мешидагис ягон рӯз ба таъриф. ҳаво беҳад хушрӯ. Вода фония красовки ма шуштам, вали поездка тоза, лой пой нест. бурам ка китобхонам. Китобхонам дар кор кувака. барои ма тасмим гирифтам ки ҳар ҳафта як бор биём китоб хонам дар китобхонам. тамошобинон, нав таксида омадам, бо синьор Сабран омадестам. Чи ҳама аэропорт рафтисиян Нурулло меомадай. ҳамун карочи кубок UFC. ҳама бачаҳо хирсандан, дер накунем, карочи такси заказ доран. зур ҳам варзишгарои мо ҳам уже ҷои чида биромадиам, ҷойҳои намоёна ишғол кардестиян ки мисол ҳар як шаҳрванди простой уже ифтихор мекунада, мега ҳамватани ман беҳтарин. хай ман хел мекунам ки поколения нава дар варзиш сахт дастгирӣ кардестиян. дар варзиш маълумае ки дастгирӣ сахтай. зур ҳама ҳамун ҷангаш дар доштан ҳамун боя зур буд. хай мехоҳам ки бувам ха бисёртар тоҷико. ина хай ҳабиб шидае ку яке аз мусулмонҳо. ҳабиб дар рӯйхати 500 мусулмонҳои дунё даромадагиай. насиб бо сафи варзишгарои мо ҳам зиёд шавад, дар ҳамин рӯйхат медроям. бигӯ бигӯ. шашуми мартай падарка харира бинед иҷа. наҳа ҷавоно ҳамин ҳангфта ба арӯсашон падарка. пакето куҷо шуде? амраи ман куҷо шуд? гло искусственӣ ина духӣ рехтагӣ аксия шудагиай. карочи аксия барои туфаҳои ҷора бинед. ина наборо намехаред. фадзаимка дар ҷӯшу хурӯшай ба хотири 8 март. ирӯз 6 март мо бошад
чӣ рафтастем садбарг. тамошобинои азиз, дар инҷа мо асосан ниқрахарӣ омадем барои 3 та активни духтаракҳои тозон. Духтароe ки дар тозон кор мекунанд, ҳар моҳ 3 активниро мо туҳфа метиҳем. ҳозир хай корхона ки нава интернет-магазинмон туҳфаҳои хай бигем ночиз, вале хотиравӣ. Баъдан мо ният дорем чизҳои нағз туҳфа кунем. Моҳ ба моҳ туҳфаҳо нағзтар беҳтар мешаванд. خلاصه دوستان عزیز اول نقره گیریم گفتیم با ایجاد بینیم که بون خیلی نقره های چی بودن آسمانسکه زولوتا سریبرو بوده چی خیلی بوده زرد بوده سفید نمیشته نقره علو صفات пробаш қатъия ма чизош кону қоидави хулоса ҳамеро интихоб кардем 3 нафаре ки сахт активни буданд дар тозон ва тариқи овоздиҳӣ гуфтем рӯзи 8 моҳи марта рӯзи 8 ҷамъбастиш мекунем. дӯстони азизам кор вондаем пешай 8 март дар иҷарам харид айрӯи миллион рафтестай. ман як ҷои дафро омадам ки пара гузаштан ҳамаи сундурай ҳамаи сун одамотай кирта ма куртка да дастам в ожидании ки яке борон меборад кай ки меним курткаро нагирам ку амрӯз точно борон меборад духтаровина одамотай як кирта чи омадам салони манеҷра фарида материала гирифтам як кас через ма айтри дочин ки паплин заказ када буд офис барам чун офис меам миграция та точка офис шидестай чизошон аямҷа мегирам. хеле солнечный день 7 март. тамошобино офис омадастам ҳама ҷода наврӯзи гапабине 8 март мактаби нӯҳда консерт хулоса атмосфераи идона уже ки ҳами 8 шуд сар мешава наврӯз тамом идгардак сар мешава ҳами тахтиш рамазон мерава духтаромарам балвад мекунам ки ира бине худо این دختر چند سالگی میگی تابوشا بوی خیلی پدرکه خیلی ما هم پدرکه نوچیزک دوری دوستای از من چی پدرکش کردم من نمیدونم چی من یارکی цветор назманем кашилоки луви витон ها این оригинал نیست نکی скоро да همین тозон кор куне оригиналш мешавад ва зиндагишон ширин шавад шакар шавад чоруминаш писар шавад инаҳа чоруминаш писар шавад сладости ва пакет асосан ман ин коробчикаро харидам гуфтам дадро и чӣ дозум хушбӯ будак да еби наршакандам 12 сомон буд нархш 12 чанд ва коробчикаро харидам гуфтам и дадро и чӣ буд дозум ки хушбӯ боша кашилёка намехарам дадро ина медроя духтаро кашилёка мехарам дадро ина намедроя нервим вайрон шид ки ман коробкаро чӣ дага мехаридам баъд даёдам расид ки ма дадри сумкам дорам як пачка чи черами алёнушка не открыткая фирмаи хидмонаи короче инаҳа якам туфо духтарако ира нигоҳ кунед ина чия гуфтем зурай иғалсай инаи паплинам падарка будай дӯстони азиз ин рӯз рӯзи падаркагирӣ будай нигоҳ кунед падарчик и чиай ай куҷои фабрика и ҳамита бушам бӯи бодринга чия
Так что инаҳа дӯстони хайра дилмона мешава использовать кунем духи штрих-кодаш қатӣ. Oh my god. Озя штрих-кодаш Фаберли. А шумо Фаберли кор намекунед? Чӣ мехарен? Оҷада кофегирак. Як ҷаҳон ташаккур. Раҳмати калон. ба чӣ мехаре Фаберли кор намекунем? Напурсидани будам. آخه دیگه دارم مجبور میکنم به خر گفته میخرم. ها خره اینا ما یگان شرکت بد نمیبینیم. لوب شرکت خطی همکاری کنه خطی ما هم همکاری کنیم. دوستان عزیز اینا 3 نفره که اکتیو نشان دادن در مهم مرد ما توفوها قضی سرفرازشون کردیم. نگاه کنین مدینه مولوده و صفیه اینامی شرکت توزون توفوها گرفتن. دختران نگاه کنید توفوهای موزی کم ترک توفوهای ارزونن неким беҳад хушрӯан. Ино нуқраҳои чиян ё номшон? осмонская чимчия? ҳо, нуқраҳои зардаанд ки сафед намешаванд ва мо фикр кардем ки шумо ҳатман маҳкум мешаванд. беҳад хушрӯан, ҳама хушрӯша мо шумода вибр кардагием. Ино сафед намешаванд, нуқраҳанд. ها ارزان نیستند دخترها. ای نقرهایی که شما زینه میگذاره که عواده یا قیمت هست. تاکس دخترها любое время بیای офис بگیریم پدرکوهاتونم. ماهی دیگرم 3 نفر برای اکتیو ما چی میکنیم؟ نه که آوازگیره کمتر دیگه خیلی میکنیم ماهی دیگه. ده فهمیده دخترها اینا ای مدینه اینا مینا برای ای مولوده اینا برای و ای صفیه اینا برای